Салом алейкум, тамошобинони азиз, ҳаматонда субҳ бахайр, рӯз бахайр. Соат 6:30 да Москва давидани буромадем. Ҳозир моираи тамбалак намебуроя. Хай, ту бура, мегам, оста оста миниям. Ина исқатиоз мерам гирди ҳами озира ӯ парада уже вай рафтеста. Соати 7-да машқ сар мешавад. Утренний зарядка. Имрӯз охирон рӯз монай дар школа развития человека. Пага уже обед да мерем. Ина иҷа оҳу будай. Дидем, тамошобина? Оҳу будай да иҷа. И пара қати мо намерафтем, якум бор дина омадам, ки оҳу да иҷа хушрӯ. Намедонам, дар видео ҳаст, нест, дута оҳуяй да уҷа.